Хушзабонем гуфтаву лек бадзабонӣ мекунем. Хушгумонем гуфта, лек бадгумонӣ мекунем. Сад дареғо, ки дили мо бо забон якзайл нест. Меҳрубонем гуфтаву номеҳрубонӣ мекунем. Дӯстони азизам, биёед, бо ҳам дар моҳи шарифи Рамазон ҳама бадзабонӣ, бадгумонӣ, номеҳрубонии хешро як тараф гузорем. Боқӣ сарбаланду саломат бошед, азизони дил.